Чӣ ба чанд кас гуфт, ки сайёраро бигӣ, сайёраро бигӣ, ира нагирифтӣ? Чӣ ба намешава? Сайёра ранг хоҳар медорам, дӯст медорам, шахай ма дилният бақа не. Раҳим Продакшн. Чила? Ту чила хӯрдесӣ? Чила хӯрдесӣ? Тавақда? Тавақи кияй? Худу. Размери худа диёфтӣ? Қати Қурбон Алишак намекунӣ? Алишак не. Ана шайтонӣ ка тавақ та мегирад, дига наметавад. Ман тавақ майдака ва шер намекунам балқа. Охи гуфтӣ тавақчаи май ку? Зан бигирӣ, ба мо овқот мехӯрӣ? Ҳова. Зан бигирӣ, ба сар мешӯӣ. Сар мешӯӣ? Не, тоза намешавам. Чиба? Ина дидин? Худ илои тавба. Чӣ ба ки бачаҳо гуфт, ки видеоро партотем барои зангирид, мега ки саҳнача буд ё реал неай? Натури худо насиб карда боша, он регариро мегирӣ. Мақсад бачаҳоро бугӯ, ки бозича неста, шӯхӣ неста. Ҳамин рӯз аз ҳаққолӣ рафтанд? Значит, худо насиб карда боша, агар коро бипазад, туй ба кая мешава ки? Баъди Рамазон. Дихта қативо хӯрдӣ? Чӣ гуфт? Условиёта мондӣ? Чӣ гуфта? Розӣ шӣ? Чалара мегем, чала. Ҳамин зангирӣ мардак вори роста ё дурӯғ? Чала гаштини мега, ки мардак сказал, мужик сделаю, хайр намедонем бу. Ростай? Роста, серьёзно. Шӯхӣ нест. Не, мақсад, дӯстони азиз, бародарону аҳли ислом, мо шӯхӣ накардесем. Ай аввал зиндагӣ чила шӯхӣ набуд, тоҷира набуд, саҳначаҳо ба хоҳиши дили худаш баромад мекунад. Ҳамин хел аста чила? Мақсад, чӣ ҳаҷве ки дар саҳнача мебинен, ягон таҳқир, ягон масхарабозӣ нисбати акаи чила неста, чунки чилаам бародари мо, дар ҳамаи гурӯҳи мо калонтарин шахсияте. Хай, ҷои мешавад, чалла мегӯем, чила мегӯем, и шӯхӣ байни гурӯҳ, не ки дар баъди саҳна, баъди коре ки дар аҳли гурӯҳ мекунем, эҳтироми якдигар дар дараҷаи аввал меистад. Ҳам хел аста, акаи Чилаҷон? Хайна, мардуми ғариб ки дастгирӣ кардан, чӣ гуфтани? Бо ягон миннатдоришон мекунӣ, ки худо насиб карда бош, бо хай туй шава, бо иншоалло ки дастгирӣ мекунанд. Чӣ ба? Ҳамада гуфтаси гап зан, и гап зад, и гап зад, ман гап назадам. Ман даба занг гирим, гап зан, серьёзно, шӯхӣ. Чак калон шидӣ, ба шура шидӣ. Чӣ ба чанд кас гуфт, ки сайёраро бигӣ, сайёраро бигӣ, ира нагирифтӣ? Сайёра намешава. Чӣ ба намешава? И мотори задагӣ. Баъд чӣ? И оли духтари каттай, 16 солаи, сайёра чанд солаи? Агар, агар Раҳим, агар ҳамин нуқтаи катта бошам, ман бачаи каттаям. Катагит намонда. Ора, катагит намонда. Э, Чилаҷон, давинет ки бо им ҳастӣ. Бачи. Охи не. И охи я и дидагӣ я буд. Ту чӣ? Ман найдам чая. Точни? Точно, ман тоя найдам чая. Аштадор. Точни? Точни найдамаш. Бобо гале надидам. Аки гуфтани аки? И беувай. Ма як ҳаёта дидагиё. Барои ту мотор надорӣ. Хай, дӯстони азиз. Духтари зура сайёра. Айрай дура. Шӯхӣ мекунем кам-кам. Баъд дар он навор нависиян, ки э акай Раҳим чилара памиқ доди, нав сайёраро мачак карда. Вуҷуда мачак не, барои тайёрӣ ба саҳна буҷое ки кардагия ку парай рута. Анам хеле кардагия ку саҳнаи бояд нул мета ба мушт мезанӣ. Ӯ саҳнача буд, дӯстони азиз. Вақти ман школа дака хӯрдӣ, сайёраҷон биши ҷа? Бе, бе, бе. Не, нигаҳ кунед. Ки хел мекунад, худо худо занком накунад. Не, занкомаш не, ҳамеша. Баъд рози ҳамун янга бина ҷанг намекуна қати тари кору? Янга не, гуфтам, наша ки рашак небу. Рӯзи хай мега ба шаб хоҳем ку бахм га. Асалҷон, мебахш. Ман ҳеҷ вақт шаҳрро зор мекунам, ки Асалҷон мебахши, ман хай кардам. Чӣ ба хай дидам? Сайёра ранг хоҳар медорам, дӯст медорам, шахай ман. Дилният бақа не. Кам-кам баъд ҳам. Дили бад не, кам-кам бада. Дил ба қадим аз занак ҷон. Чила? Напаса ҷон. Чӣ? Ман бахш дар хона перта кардам. Перта накун. Авози медонӣ, мерем талабора бояд ки план бучава, план. Фаҳмидӣ, директори мактаб кати мо договор кардагем. Бояд ҳама винетка бигира. Фаҳмидӣ? Талабора ҳамаша ку розӣ кунӣ. Бигӣ ина ма винетка гирифтим, ина ма гаштам. Фаҳмидӣ? Гап нестам, маълима ҷон. Ту чӣ, май чила? Ма чихта кидем. Ҳо, ана касе раб кард, ҳама талабора розӣ карда 5 минут. Фаҳмидӣ, ҳамаш бояд винетка бихара. Ман фақат чихта кидем. Тамом. Ози ҳамаи талабора розӣ кун. Чихта кидем, маълима ҷон. Меша маълима, роба синфи мо ҳами шумо шиде, на? Не, ма шидагиам. Синф 11 монда гуфтан, лаки робаи синфи шумое, мо хаттикунандаоем ку. Ҳо, хаттикунандаоем. Пули винеткара ҷамъ карда оварде. Охи маълимаҷон, инаи амра мо кам-кам девона кард, мо пула тайёр кардем, наи ҳала-ҳала мумкан рафтем пула хӯрдем. Ман то хама хӯрдам, ҳама каса хӯрдам, тилча колбасара мурдан хӯрди ки фашаст карда. Ҳама шаби ту. Ҳама шаби ту ту девонагарӣ кардӣ. Хайби ман ба шумо иштантон сер кардем ку. Тамом, бас, бас. Хай маълимаҷон, ҳами ки накора маълима. Маълимаҷон, винетка чӣ дар корай? Винетка чӣ дар корай? Ой, наи винеткара мегирӣ, баъд мебинӣ ки пага наи чила сантаркаи калони калони ба обрӯ шида. Ой, нами яке сайёраро мебинӣ ки дар Анталия, Германия гашта иста, мегӣ ки ина наи сайёра талабамон дар Анталия гашта иста. Ина и калмирғша бугӯй, калмирғш мегӣ ки дар ягон котиба, ягон чӣ шида гашта иста. Ба мара мебинан чӣ мегӯям, маълима? Тура мебинам, мегаи подачарон буд мега. Инам хеле винетка бисёр чизи дар кория. Талабора ба ма котиба намешавам ку? Дерин дилчаместум хонда ки ту чӣ мешавӣ? Беқон. Ай маълима роста мега. Бояд гирифтан дар кора винетка. Маълима, гаптун роста. Гапи маълимаро бигире. Барои чӣ? Пул биёвем, мед мефурӯшем, алмин мефурӯшем, мием винетка мегирем. Гапи маълима 100% роста. Ман ин хоҳам дорам мефурӯшум мегирам. Чӣ хеле? Охи маълима рост мега. Нигоҳ ку ҳоли талабаи мактабе. Ба яташ коргар калон меша, ин чӣ мешава? Бухгалтер меша, ту Анталия мера, мо як коргари дига мешам. Ба ҳамин сурата мебинем, мегӯям ҳамсифм буд, на Анталия рафт, на ҳамсифм буд, бухгалтер шид. Ба мегӯем ҳамаша дар ёд мо мебиёяд, ба мегӯем ина ёро мебинем, баъди чанд сол ҳоли тамом мекунем мактаба, вақт пасда, чанд солҳо пас ба ин маълима чӣ? Не, ба мегӯем ина ё одами калон шид, ба чандин солҳо пас да ку инҷа сурати маълима де калон задагам. Медонӣ барои чия? Барои чия? Ба мебинем, мегӯем ин худораматии маълима одами нағз буд не ки. Мебарам, мебинам ҳамсифон зан дорад. Яъне ҳамин чиз шуморо роҳ афтода мекунад? Ҳар рӯз ҳамин чиз дар фикри шумо меяд? Бале. Мебинам о зан дорад, соҳиби улақ шид. Бале. Чӣ орзу дорем? Соҳиби зан, соҳиби мошин. Чӣ хеле мошин? Тика. Тикача. Кор намекунад, хона дар касалманд. Бемор аст? Бале, касали. Касали рӯҳӣ? Касали припадка. Дар қишлоқ я се-чор рӯз дорум мебарам, муҳаддида гонда мекунам. Ба мехӯрам, бо меёрам хона, хеле хеле кор. Чилаи майда, чилаи фалон, ҳамин хел таҳқиро мекунанд? Зиқ намешем? Зиқ мешам. Яъне бисёртар шуморо ба қавли дигар бигем издеваться мекунанд, яъне ҳа? Дар телефонам шояд зангҳо мешавад ки чила фалон ягон номери духтара метавонад издеваться мекунанд, сиёка мекунанд. Ҳаста, яъне ҳа? Раҳим Продакшн.